салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза молбозори ноҳияи Хуросон уялияй. Ҳатман видеоро та охир тамошо кунед ва ҳамун лайки бо бигира бародаро биҷиқед. И я бародари ба мора сумрои каъбат Ҷурабек Шарипов. Ҳазор раҳмат бародарҷон. Ҳамаи видео ҳамаш баҳри тай. Дар номери телефони бародар бо пул партофтӣ мо раҳпили кем рафтем, ба навор гирифтем. Ина пешкаши мо иншаалло мекунем. Касоне ки гиҷои шумо да маҳқулаи Калхусобод, Қумсангӣ, гиҷои да маҳқулай, ҳамун раҳпилира да ҳамин рақамҳои болои экран буда ҳамун раҳпилира бигзаронед бародаро. Мо баҳри шумо лубои ҷоро бигем мерем, ба навор мегирем. Иншаалло пешкаши мо мекунем. Ҳозираш да мо аюту пул намегирем. Софсавдорам фан мукар пул мо надод бародаро. Ба ҳама ҳисоб мо наметунем усуноро камера кунем. Касоне ки мақсад дар кор шувай да ҳамин рақамҳо раҳпилира бигзарона, мо иншаалло меҳрем баҳри ӯ, баҳри шумо бародаро мерем, ҳамҷара ба навор мегирем, пешкаш мекунем. Ба ӯ бародарое ки барои интернет пули мо пул партофте, бародаро ҳазор раҳмати калон аз шумо миннатдорем. Худованд нигаҳбонтон бошад. Видеои имрӯзаро то охир тамошо кунед. Ина бародаро дар бозори уялӣ. Ина 8000 сомонш мегам бо савдо мешавад. Шириш рехтаист бародаро. 8000 сомон бо савдо. И бозор чанд чика? Бозор чанд чика? Бозор ҳафтним кардан надоса. Ина бародаро салом ту гуфтайсан ай. Бо мол бозор уялӣ салом ту гуфтайсан. Савдо шидайсаст. Савдо кайсан бародаро. 8000ш мегам бо савдо кайсан. Ина бародаро гови ҷӯшо гусалаш да ӯ пара да пеш мошин бастагиай. Нарх қати гусалаш 9000ш мега. Бозор чанд карака? Бозор да 7000ш кан, да 7000 додагиш нест. Киштунаш 9000 сомонш мега. Айна 1000 сомон бо савдо мешава? Бо савдо мешава айна 1000 сомон. На бародаро гови ҷӯшо гусалашай нақша чанд каи 8000 сомонш мега. И бозор чанд чика? Бозор да 6500 чика аган надодагиша бародаро. Гови ҷӯшо. Ина бародаро гови ҷӯшо қати гусалаша гусалашро дав пеши мошин бастагиай. Нақша чанд каи 8500 гусалаш қати мега. Бе гусалаш 8500 бародаро. 9 литр 8 литр 8 литр шир дора бародаро. Бегусалаш 8500 ай. Гусала қати 8500 сом. Ина бародаро гусалашашай 6500 кусака. Нархша 6500 сомон меган. Нархша 6500 сомон гусалашай. Говоли гишна мақсад. И шир чанд қай мегабша? 7 литр шир дора бародаро. 7 литр шир ҳаст. Гусалашай гусалаш. Бақача ай гусала. Ина бародаро гови ҷӯшо гусала надора. Нақша чанд ки 7000 сомонш мега. Бозор чанд чика? 5. Бозор да 5500ш каган додагиш неста. 7000 сомон. Бозор да 5500 сомонш кан. Назгасташ бародаро. И шир чанд қай мед бабуша? 3 литр дорам. 3 литр. Озинан гусолаш ясола зиёд шидага дорам. Сала ясола зиёдай шир дора. На дӯстони азиз гови ҷӯшо. ин нақша чанд каяка? 4000. Нақша 4000 сомон мега. И бозор чанд чика? Бозор да 3500 сомонш ка. 300 чика ага надодаст. Гови арзон да уялӣ. Гови ҷӯшо гусалаш нест. И шир чанд қай мед бошад? Шир айчо вазаге розга ай гови кӯҳия оли номаълум шир чанд қай мед бошад. Дӯстони азиз гови ҷӯшои гусалашай. Нақши чанд каи?
7000 сомонаш мегӯяд. Бозор чанд чиқа? Бозор 58. бозорда 5800 чиқа додагӣ нест. 5800 надодаст. Гови ҷӯшо. дӯстони азиз, гови ҷӯшо. ин нархи чанд ка яка? 5500 мега. 5500 бо савдо мешавад. И гусала надора? Гусала надора? Гови бағазай бародаро. 5500 сомонаш мега бо савдо мешавад. 5500. дӯстони азиз, гови ҷӯшо. бағазай мақсадо? довни моҳо бағазай гусалашай. нақши чанкаи 9000 мега. бозор чанд чиқа бошад? бозорда 7000 ам камаш додагиш нест. гови хубай да 7000 додагиш нест. бародаро, гови ҷӯшо. гусалаям я яка? гусалашай чанд ҳазорашкаи? 9500 сомонаш мега бо савдо мешавад. бозор чанд чиқа? Bozor to 8.86. то 8.5 8500 8600 чиқа аса надодасташ. ина пистуни гов. Şükür ama. дӯстони азиз, гови ҷӯшои гусалашай. нақши чанд ка яка? нақши чандай? ҷои савдош 5600 сомон. ҷои савдоши гусалашай. И бозор чанд чиқа боша? 5000? 5200 бозор кардишан. иха росияб камай мега савдо шуда. дақиқа набудагишай. гови ҷӯшо. бозорда якам 6300 мега. бозорда 5200 чикан додагиш нест. и гусала надора? гусалаш неста. пандуҳа ҳомиладорай бародар. пандуҳа ҳомиладор. гови ҷӯшо. пандуҳа ҳомиладор. тағои чанқаи шир медода боша? шир чанқай дора? 2 литр сар, 2 литр бегах шир дора. гови ҷӯшо. ин нақши чанд ка яка? 5500 меган 4 моҳа бағазай бародаро. ин шир чанд қай медода боша? якта зоидагия. ин дим зояша. ина бародаро ҳичи намега. гов беҳад гови хубай ҳичи намега. якта зоидагия вали. гов ёшай. ина бародаро майли хуб. ин бародаро ғаноҷина 5500 гуфтиш? 5500 сомонаш мега. бозор чанд чиқа боша? бозорда 4600 чиқа надодагиш нест. ғаноҷини ёшай. бародаро ғаноҷинои фурӯшӣ ё ғаноҷина да? нархошо чанди каи? ҳардушай 5500 шумега 5500 шумега. дар бозор 4800 гуфтай сом. дақиқа додаги шумест. ғаноҷинои фарбии хуб арзон. 4800 бозор да кайсан шуд додагӣ шудааст.
اینا برادرها اش گاوی جوشای چند قشیق داره؟ 5 لیتر شیر داره. نرخش چند است؟ 6000 میگه با سودا میشود. 6000 میگه با سودا میشود. گاوی خوب است. این بازار چند چقدر؟ 46 بازارda 4600 chiqadi, udagish نیست. Narxanojin barodaro ira 4000 narxsh میگه. بازارda 3600 chiqadigan. Ra bozor 3600 chiqadi, udagish نیست. 4 soyga go 4000 so'monish میگه. Bozorda 3600 chiqadi. 3600 udagish نیست. Narxanojin yo'sha. گاوی جوشا برادرها با حامله‌دار دو ماه حامله‌دار کی؟ دو ماه حامله‌دار چوچوش هم مثلا نه چوچوش نقش چند کی؟ نقش چند گفتی؟ 55 میشه 5500 ش میگه. بازار چند چقدر باشه؟ بازار 46 کرده ایره بازارda 4600 ش کردن دادگیش نیست دقیقاً. یا گاوی جوشا ای شیرته 4 لیتر شیر 4 لیتر شیر داره برادر. نه خانم گاوی جوشا چای اینه ایشونه این شیر نداره برادر. گاوی قصیر چند چقدر ایره؟ ایره 48 48 بازارda qancha? Bozor hozir 4800 chiqargan barodaro. Ashmo chand mega narxsha? من ای 48 بالا Ay 48 bolo bo'sha meshava. Ay 48 bolo meshava. یا توای شیر دارم